Салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзаин саломатиё хубай духтарако нигоҳ кунен. Олами дастархонҳо омадагем. Марамад ҷои Парвина тамоми намуди дастархонҳо, тамоми размерош ҳастай. Медонед нархошон чӣ хелай? Аз 20 сомон сар мешава. Марҳамат ина кадом намуди дастархон дар корайтона бинависен дар авакак доставкатон мекунан ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка 7-ум дарвоза 8-ум қатор. Яъни охирон дай 8-ум қатора ина ҷои Парвина гӯен нишонтон метан иқадар дастархону скатертҳои фасон доранд ва иёра бинен духтаро моделҳои новинка марамат касседа дар кор духтаро чи цветуш чи размеруш марамат ира бинен иша ишда фасона иша ишда фасон ҳатман Парвинада нависен доставкатон мекунанд. Ина духтаро дастархонои фасон инам хеле килёнкаги омадагай хостум нишонтон битим нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯванд бахрамоша бинен тамоми намудуш ҳастай аз медоне чанд сума сар мешава аз размерошон фарқ мекуна нархош ина 3 метраш аз 250 сомон сар мешава бовар мекунен марҳамат ина касседа дар корай анам хе буракои фасони хушрӯ пеши Парвина биёен духтаро ина жемчугдорош ҳаста иҷа чанд намуд доран охи аҷоиб хушрӯ ва юша бинен моделҳои фасон марамат аз 250 сомон 3 метраш сар мешава. Духтарако биёен омада наметонен нависен доставкатон кунанд. Бозори Корвон тарафи Пажарка 7-ум дарвоза 8-ум қатор. Марамат 8-ум қатор анем то охира биёен ҷои Парвина духтаро гап занен нишонтон метан бинен фасониша омада натонен духтаро бинависен дар равакак худшон шумода равон мекунанд. Ши Парвина омадагем духтарако дастархонои фасони эксклюзив ина кушода нишон додестем духтаро ина ба ҳазур тамошо кунен интихоб кунен хушрӯги дастархоноро диден ҳамё 3 метрош чанд мебошад ва чӣ хел нағз духтаро дастархонои Парвина 3 метраш аз 150 сомон сар мешава то 1500 ина марҳамат бинен ва и бурора бинен охи чӣ хел хушрӯвай марамат ино размер качан размерои майдаш бо нархош мисол арзонтарай мана бинен охи чӣ хел буракои фасон дора борои эксклюзив дора Парвина биёен духтаро омада наметонен ами хоҳаракда бинависен доставкатон мекуна бозори Корвон тарафи Пажарка 7-ум дарвоза 8-ум қатор охирон нами одамана ина марамат аз машмода нишон дидем 8-ум қатора то охира биёен ина ми нуқтаи савдоя тамоми намуди сачоқу мисол дастархонои фасони эксклюзиву ҳама чӣ доран ира бинен и қадар интихоб ягон ҷода нестай биёен духтарако ира бинен барои ид беҳтарин варианти дастархонора меёбен аз ами карсонпечонако сар карда то дастархонои калона доранд ина инамдоям ҳастай бинен бобончико новинкои фасон. Духтарако Парвина на танҳо дастархонои фасони хушрӯ дора балки нигоҳ кунед анам хесачоқчои фасони эксклюзив дора ки ҳар ҷода нестай марҳамат ина касседа дар кор ин материали ира бинен иқа хушрӯвай марҳамат ира бинен аҷоибот аз 10 сомон сар мешада 10 сомон 15 сомон хулоса ина тамоми намудуш ҳастай ина ира бинен чӣ хел фасонакае ира бинен духтаро марҳамат ина касседа дар корай нависен Парвинада шумода доставка куна ира бинен иш бо тамоман дига хелай мана ин моделш бо ҳастай бозори Корвон даяй Парвина биёен тарафи Пажарка 7-ум дарвоза 8-ум қатор 8-ум қатора охиронуш биёен духтаро анами нуқтаи савдо ина дастархонои фасон сачоқои хушрӯ иҷада инчунин калонош ҳам аста ё чанд пулян аз 6 сомон калон калонашон аз 6 сомон сар мешава ваян баннияи калони хушрӯ марамат ира бинен вай вешифкадор иқа хушрӯ очабачои фасонам дора хулас тамоми моделҳои дастархонои фасона ина дидена ира бинен чӣ хушрӯвая качестваш марамат меёбен духтарако агар омада натонен чӣ хеле гуфтум ҳами хоҳаракда бинависен мана сачоқчои фасон бинависен худаш доставкатон мекуна марҳамат биёен касе ки анамхе сачоқчои фасон комплектои хушрӯ пурсида буд марҳамат ҷои Парвина омадагем нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯванд нархошон 130 сомон марҳамат ина ин моделшам 130 сомон ая 130 сомон мана хел ваёшам ҳаста дидем бишифкадор 130 ана ёям 130 нигоҳ кунен чӣ хел вариант бисёрай ҳамаш оригинал марҳамат касседа дар кор духтаро ҳам дастархонои фасон метонен омада ай Парвина харидорӣ кунен ҳам сачоқчаву полотенцои фасон бозори Корвон тарафи
пажаркадай ҳафтум дарвоза ҳаштум қатор мана дар як навор фасониву хушругӣ интихоби зиёди дастархону сачоқҳои Парвинара нишон дода намешавад. шумо вақт дошта бошед хитон биёед. Обтовиам доранд. ҳози мо нархҳои донара гуфтаистем. Аслан обтави кай ина биёед бо обтовиш арзонай. бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ҳаштум қатор марҳамат инами ҳаштум қатор то охира биёед. охири он одам мешавад.